ҳамин сол моҳи апрел ва ҳамин мағозаро кушодем. Барои меҳмонои хориҷӣ меоянд, як тамошо кунанд, як хурсанд шаванд, як инам як табассум аст. меҳмонои Тоҷикистони худомо ҳаст, аз Бадахшон, аз Восей, аз Ленинобод, аз ҳар ҷо омада тамошо карда чизи маъқулишонро харид мекунанд. баъд меҳмонои хориҷӣ франсавӣ, амрико, афғонистон, ҳиндустон, покистон, сирия аз ҳар ҷо омада аз мо тамошо мекунанд. ин наздикида дута сета ҳамхели дуконҳо дорем. ёру бародаро кор мекунанд. ин ашёҳо моли Шӯравӣ қариб нимаш аз они падарам ҷамъ кардагӣ. баъд дигароша ёру ҷуроҳо, шиносо, урусо, хештаворо ҳамашон оварда федерализатсия супорида мераванд манба.